Хуб, дуруд ҳамватанои азиз. Умедворам, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Имрӯза мавзӯи мо бисёр як мавзӯи доғ, бисёр як мавзӯи бисёр мавзӯи аламовар, хусусан барои мардуми тоҷик ва тоҷикистонӣ аст. Албатта ки худи ҳамон сарлавҳашам бигем, ки айнан ҳамон масъаларо мондем: шиори Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон, яъне «Гадо бошем, зинда бошем». Пеш «Номард бошем, зинда бошем» буд, ҳозир омадан «Гадо бошем, зинда бошем». Албатта ки фикр кунам, шумо худтонам дарк карда истодем, дар кадом масъала имрӯз суҳбат мекунам. Агар кадоме ки дарк накарда бошед, бигем, полный рост рементора бикашен, як пиёла чоя дам кунен, гуфти ҳамун гапо, каскотона пӯшен, дар тирзара маҳкам кунен. Дар ин масъала поехали, мекунем суҳбата. 30 соли ҳукуматдории Эмомалӣ Раҳмон раҳи байни Хуҷанду Ашт, бигем, Зафароб чи тарафи Конибодому и тарафҳо, хусусан тарафи Ашт, умуман як метр раҳ ремонт шидагӣ нест ё ки бигем, таъмир ё иваз шидагӣ нест. 30 сол ҳукуматдории Эмомалӣ Раҳмон. Имрӯз Эмомалӣ Раҳмон ва Ҳизби Халқи Демократии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба як масъалае омаданд, ки то ки бигем, дар кӯчаҳо, дар байни раҳ ящики хайрия монем, аз роҳгузарҳо, то ки бибинанд, ин роҳ кадом аҳвол аст, ва дар ӯ пул партоянд. Мо пула қатра қатра дарё шавад, бо шерам хондестанд дар васфаш. Мо ин раҳа чӣ кор кунем? Ремонт кунем. Бибинед, дӯстои азизам, мо тарафи Исфара, Конибодом, тарафҳои Ашт, яъне хусусан ҳамун тарафҳо, як барои раҳу биёи мо бисёр як раҳи мушкил аст, бисёр сахт. Хусусан ҳами ба наздикӣ, бигем, ки додари хидмам дар ҳамун раҳ авария кард. Раҳ хиёл мекунӣ, ки дар космос гаштест. Космос ҳамун хеле нест, номаш раҳ аст. Бо шарм надошта дар ҳамҷо ГАИ меиста. Як рӯз ман дидам, радар қат истодаги аст уҷа ку, ай 5 километр зиёд ҳай карда наметонӣ. Мурда радар қат истодааст, ки тез ҳай мекуна гуфта. Медонем, ки ҷошта як где-то 3 километр раҳ, 2 километр раҳ, кадом хайрхоҳе кадом вақт оварда санг рехтаам, чиқриёра маҳкам кардаги аст. Асфалт нест уҷа, просто санг пангора рехтаам, чиқриёра маҳкам карда, камтар бетонай смент чошидаги буд болошта, чӣ коре кардаги буд. 3 километр раҳ ҳамунҷода радар қат истодаги аст, ки скорость баланд кардӣ, бояд айти пул бигирад. Ӯ тарафи раҳ, и тарафаш ҷазирбод, аммо байнда 3 километрда ГАИ радар қати меистод. Бо хулас, бигем, ино як масхарабоз ҳастанд, аммо мутаассифона. Бибинед, дӯстои азиз, Эмомалӣ Раҳмон дар як чорабиниш, дар як праздникш, рақс боша, суруд боша гуфта, барои як ҷумондани худаш, барои айши ишрати худаш миллион миллион сарф мекунад, то ки мардума биёра, кайф сафо кунад. Бибинед, оё дар ҳолати ватани шумо мусибат дорад, ватани шумо дар ин аҳвол аст, шуморо ҳамун рақс бозӣ мефорад, ки шумо бирен дар ҳамун ҷо, Эмомалӣ организовать кунад, шумо рақс кунед дар уҷа? Ва имрӯз Эмомалӣ Раҳмон дар 100 миллион доллар самолёт мехара барои худша. Дар 100 миллион доллар гадозода самолёт мехара, ки ҳизби ӯ ҳукмрон аст дар ҷомеа. Дар уҷа дар байни раҳо шарм надошта гадогӣ мекунанд биромада. Бо аз кӣ гадогӣ мекунад? Аз мардум, аз роҳгузаро. Мисли ҳамоне ки як вақто як филм дида будам дар Индия, бигем, гудакора медизданд ва гудакора бурда. Чашмошона мекананд, мегиранд, дастошона мебиранд, гӯшу биниёшона мебиранд. Баъд ӯро ҳам хел гадо када дар пеши мачиту ҳамо серкфои хичонда, мачитои хичонда дар лаби раҳо ё ҷои ма муқаддасотои хичонда ҳамо одамо меомадагӣ ҷода наздикиёшда ӯ гудакора баъд ҳамо мафия будаст, кино буд, ма дида будам. Ва мебарам мешнона, то ки ҳамо одамои гузаштагӣ бибина ҳамо гудака аҳволша, раҳм куна, пул бита. Ва ҳамин хел дар уҷа дар кино бисёр як мафия пули калон рол бозӣ мекунад, ки ино рӯзи дуроз гудак медизданд, гудакҳоро бурда кур када, чашмоша канда, дастоша бирида, поша бирида, гудака инвалид када меоранд, дар ҳамуҷа мешинонанд, то ки одамо пул битанд. Кампирора ҳам хеле мекунанд, меоранд аз ҳар ҷо кампирора диздида меоранд, кур мекунанд, чишмоша мекунанд, калонсолора мемонанд, то ки ҳамин одаморо раҳмаш биёяд, пул бита. Ӯ бо ҳаққи пули хичона хичон истифода бурдан да ҳақ надоранд. Ӯ мафия кайф мекуна, мегардад. Ҳам хеле як кино дида будам. Имрӯз баъд аз дидани ҳамун яшик ҳамун кино дар ёдам зад да. Эмомалӣ Раҳмон дар байни ҳамун раҳи вайрона яшик мондааст, шарм надошта. Эмомалӣ Раҳмон ин нишонаи, яъне ту наметавонӣ идора карда давлата, инами нишонаш аст. Инами чиз нишона ҳаст, ки ту наметавонӣ. Боз ҳам омада аз мардуми камбағал металбӣ, боз ҳам аз мардуми камбағал металбӣ, саҳмия талбидӣ, о мардума гес ваъда додӣ. Имрӯз дар роҳ монда тарафи Ашт, тарафи Ашт, беғарзи ҳамо аштиё худаш дигар касе намеравад. Чандин сол шид, ҳеҷ ка намеравад. Аз Кӯлоб ба Хуҷанд омадана 6 соат раҳ меравад. Аз Кӯлоб ба Хуҷанд омадан 6-7 соат раҳ меравад мошин қатӣ. Аз Хуҷанд ба Ашт рафтана 12 соат вақт меравад. Ҳаво раҳай, ягон ҷо раҳ нест неки. Барое ки мошина аз 5-10 километр зиёд ҳай карда наметавонӣ. Бидроен навигатсиятон чӣ дона бигирен ҳамо гуглда. Байни Ашт байни Хуҷанда бибинен чанд километр раҳ аст ва дар чанд соат мераванд одамо. Сабаб рақси Эмомалӣ Раҳмон, суруди Эмомалӣ Раҳмон, рақс боша, суруд боша, анами хел чорабиниҳои баланд боша. Тоҷикистон ба пеш, ба пеш. Имрӯз дар кӯчаҳои Тоҷикистон сар кардан яшик монда талбидана. Имрӯз дар кӯчаи Тоҷикистон гадо бошему зинда бошем. Эмомалӣ Раҳмон самолёта барои чӣ харидӣ дар ҳолате ки миллат дар аҳвол боша? Вақте ту 30 километр, 40 километр раҳа ба гадогӣ рост кунӣ, дар куҷо ту 100 миллион долларда самолёт гирифтӣ? Ба кадом ақлира гирифтӣ? Намешава бифурӯши самолёта, ин мардум дар раҳа бисозӣ битӣ. Ҳамин хел тарафи Конибодом, ҳамин хел тарафи Исфара, ҳамин хел тарафҳои бигем дигар дигар тарафҳое ки ҳаст, ӯ аз харитаи Тоҷикистон берун шидагия. Аз харитаи Тоҷикистон берун. Ана ки мерем тарафи Исфара ва байни қишлоқҳои Исфара, ҳар як ваҷаби замини Қирғизистон ку идеални асфалт кардагӣ аст. Чироғо задагӣ идеал асфалт аст. Ҳамта минтақаи Қирғиза меброи Тоҷикистон мешава ку уже мошин 15-20 километр бояд ҳаракат кунӣ соатшда. Тамом. Территория Қирғиз да 80, 70, 60 меҷиқиш, 100 гуфти ҳамун гапо ҷои населённый пункт набоша, меҷиқи миёй, Тоҷикистон да миёй ку ай си зиёд ҳай намекунӣ. Ҳамурам баъзе ҷошда си ҳай карда мемонӣ, баъзе ҷошда случайно ягон як 200 метр, 300 метр ягон баинсоф хок пок рехта раҳора рост карда боша, ягон пуштои хонаошона ҳамҷода шояд я 20 километр, 30 километр дар соат шай кунӣ. Аллоҳ акбар, 5, 15, 10 километр рай мекунӣ. Нест раҳ, нест. Медонед барои чӣ сарҳади Қирғизда одамо бисёр переселят мешаванд, меоянд, зиндагӣ мекунанд? Барое ки шароит аст, свет аст, ов аст, роҳ аст, мардум меояд, зиндагӣ мекунад дар уҷа. Мо садҳо қишлоқҳоро аз байн бурдем, садҳо қишлоқҳое ки солона садҳо садҳо тоннаҳо гӯшт омода мекарданд, садҳо тоннаҳо шир қаймоқ омода мекарданд, мол ҳол доштанд, мардум аз ӯ истеъмол мекард. Мардум мо ҳамаро аз байн бурдем ба ташаббуси рақси Эмомалӣ Раҳмон. Гадо бошам, зинда бошам, инаи ҳукуматдор аст барои мора. Душанбера ба қишлоқ табдил додем, ба қишлоқ. И дом байни ӯ дом фалонӣ, ба худо қасам, нос дори нос, и дом доми дигари да мега вағаз када гӯш мего бачама роӣ кунам, яды кашинос бте ё ай дасти бачад роӣ ки яды кашинос. Душанбера қишлоқ кардем, қишлоқ, яъне этика, эстетикаи шаҳр нест. Ҳар як поворотда бозор кушодем, бозор, савдо зурай. Душанбе бояд бирем савдо кунем. Ман шахсан медонистагӣ худам 4-5 қишлоқе ки ҳам тарафи Момаймада аз байн рафт, куллан мардум биромадан рафтанд. Оста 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 қишлоқҳо чапа шид. Сабаб чарогоҳ нест. Чарогоҳро авлоди Эмомалӣ ғасб карда гирифтагӣ аст. Мардум молша чаронда наметавонад, мардум молша тарафи дайро ов бурда наметавонад, барое ки миёнаҳоро полни баста гирифтагӣ аст. Агар замини ӯ да бидирорӣ, агар капат сӯхтагиай. Барои мол тов додан 28 километр бояд гирди замини ӯ тов бихӯрӣ, баъд тарафи дайро ов барӣ. Бо агар ӯ тарафда бо ягон авлодиш нагирифта бошад дальше. Мардум молша ов доданда раҳи молоро харидан гирифтан манъ кардан, намерай, ов наметӣ. Барои ов бурдан бояд долия битӣ. Ина имрӯза шароити Тоҷикистон чӣ ба қишлоқҳо аз байн рафтанд. Раҳ нест, зиндагӣ нест, ба наму қадар азоб мардуми бечора бозам дандоношона мегазанд, зиндагӣ мекунанд. Болошда бо авлодои Раҳмонов ё як кас дига, тоҷики дига меояд, заминора мехара, мегира, ғасб карда, моли ӯра гузаштанӣ намемонад ки ӯ тараф бирава ов бихӯра. Яъне ҳамин хел кардан чӣ шид? Мардум оста оста молоша фурӯхтанд, хонаошона фурӯхтанд. Хонара кия мефурӯши? Ҳеҷ када намефурӯши хонара. Мола фурӯхтанд, рафтан ай шаҳр, ай ягон ҷои наздиктар хона сохтанд, хона харидан, замин гирифтанд. Аллоҳ акбар, тамом аз байн рафт. Қишлоқ аз байн рафт. Ҳар як хоҷагӣ мол дошт, гӯшт мефурӯхт, меспорид, ҳамаи чира дошт. Имрӯз бовар кунед, дӯстои азиз, бисмилло аш аз байн рафтагӣ аст. Шумо намефаҳмед. Ман ӯ солое ки рафта будам, ҳозираша бо ҳозир ба фикрам ки вообще одам нест дар уҷа. Якчанд дона узбекҳо зиндагӣ мекунанд онҷа. Якчанд дона узбекҳо зиндагӣ мекунанд. Кам. Барои чӣ? Барои нест инфраструктура мегӯянд, чӣ мегӯянд? Нест зиндагӣ. Раҳ надора бирава бечора. Омада аз Хуҷанд продукта хариданда барои ӯ 12 соат, 10 соат вақт дар кор мешавад. Ӯ раҳо қатику 1 километр, 3 километр чиқири қати оста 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 оста. Додари ма дар Россия гаштагӣ гаштагӣ ҳай каги рафт намуҷа гирифт, қариб ҳаром мемурд, баймеди ашт мерам гуфта. Ӯ намедонист ӯ раҳора. Ина зиндагӣ. Имрӯз дар байни раҳо шарм надошта Эмомалӣ Раҳмон яшик мондааст, аз мардум чӣ кор мекунад? Пул металба. Ки шумо дилтон бисӯза, ҳамун раҳа бибинед, ранги ҳам кинои индискида ҳамун раҳа бибинед, дилтон бисӯза, ки мо ина хеле раҳ дорем. Охи партоен ягон сум, илтимос, ёрдам кунед, хайр кунед, ҳамин раҳа бисозем. Баъд Эмомалӣ рақс кунад дару болош, баъд бига ба ташаббуси Эмомалӣ Раҳмон шид. Наги номи дига каса наги, номи муҳоҷира наги, номи пул медодагира наги, бугу фақат ба ташаббуси пешво шиди коро. Номи ғарибора наги, ғарибо пул бита номша наги. Мегӯяд коли хара корш ҳалолу гӯштиш ҳаром. Хар ки ҳаром боша, пас ча ту дар болои ҳаром ордта меёрӣ хонат? Савол туда, хар ҳаромай, чӣ хел дар болои моли ҳаром ту борта бор мекунӣ, меёрӣ до хоната, аз ӯ истеъмол мекунӣ? Як чизи ҳалол қатъӣ намеёрӣ. Айна нами хара корш ҳалолай, худаш ҳаром. Корш бучидан баъд як шата дар кунш мезанад ку, ҳама аҳвол. Имрӯз бовар кунед, Эмомалӣ Раҳмон биё мардак борӣ ба кала биги натонистести идора када. Инами ҳизби халқи демократӣ як ҳизби гадои демократии Тоҷикистон аст. Яъне на ин ки ҳизби халқӣ боша, як ҳизби гадоӣ аст, ки инами рӯзи дуруст медиздӣ, рӯзи дуруст гадоӣ мекунӣ, барои роғун гадоӣ кардӣ, барои дигариш гадоӣ кардӣ, барои об бизана гадоӣ мекунӣ, барои сел бизана гадоӣ мекунӣ, ҳамаи чиза ту гадоӣ мекунӣ. Имрӯз барои сохтани роҳ гадоӣ мекунӣ, ё гадоӣ мекунӣ, ё хитои даметиш қарздор мекунӣ миллата. Ту умуман управлять карда натонистести, умуман айҳудаш набуромадести. Ҳамун 4 кони тиллои доштем, хитоида фурӯхтӣ, рафти самолёт харидӣ бахта. Амин давлатдорӣ аст ҳамин коре ки шумо карда истодед, ҳамин ояндасозӣ аст. Баҳор мешавад, дар кӯчаҳо гул мешинонед, чорта мерақсен ки гула бибин, ободира бибин, и пешравира бибин, як майдонҳоро ришқа мекорен. Ин мардум гӯсфанд нест ба гула ришқа хирсан шаванд. Зиндагӣ, зиндагӣ ина ё зимистон шид, свет нест, отопление нест, мардум дар хунукӣ шиштагӣ, гудако касал шидестанд, туберкулоз шидан, гудако мурда истоданд дар хунукиҳо, дар балинсот свет нест. Баҳор шава, консерт бимон ба мардума, мардум бираванд бирақсанд, рақс боша, суруд боша, чорабиниҳои баланд боша, Тоҷикистон ба пеш, ба пеш, ба пеш боша. Тамом. Зимистон дар консерт намешавад, барое ки хунукай, ҳеҷ кас намебурояд дар консерт бишина. Зимний консерт нест, фақат консерти летний баҳорӣ мо дорем. Бо то баҳора мардум зиндамондагиш консерт мерава ай баҳор. Ба худо айби шумо аст, мардум, айби шумо аст. Реально ман мегӯм, як ҷода ош бикунанд ё намедон, барои хӯроку медавен мерен намуҷа. Тирамода каду реклама мекунем, баҳорда гил, алаф, ришқа. И чӣ давлатдорӣ аст? Чӣ давлатдорӣ аст? Ози ҳами коре ки шумо карда истодед, ҳами дида истодед, ҳами ягон давлатдорӣ аст? 30 сол мешава, фақат мегӯянд оли Душанбера ина отопление кадестан, оли омадеста ина иҷа, ина нав 33 омад, оли сижда меоя отопление. 30 сол мешава, Душанбе аз ин тараф ба ӯ тарафаш диаметраш 17 километрай, 17 километрай диаметр, ихел ихелеш 17 километр масофа дора. Аиҷа туф ку меравад, ау лавш мераса. 17 километр масофа дорад Душанбе. Кубубро ҳаму як ҳаму пойтахт созад, чанд квадратный метрай ҳаму общий площади Душанбе? Чанд квадратный километр аст? Общий площади Душанбе. Кадомид мегӯянд ҳамин площади Душанбеи мо чанд километр аст? Не ки ман медонистагим 17 километр аст. Аз ҳамун Ваданасоз то ҳамун биромади Душанбера 17 километр аст. Ман худи мошин қатӣ рафтагӣ километра нол карда биромадагим ҳамҷо. 17 километр масофа дорад. 17 километр. Чанд квадратни километр аст, хел бигем ки чанд чи аст атрофи Душанбе? Чен як тухм аст. Чен як тухм. То имрӯз 30 соли Эмомалӣ ҳукуматрон аст, Душанбе отопление надорад. Вале куҷо раса дар ин 30 сол як пойтахт отопление надорад. Вале куҷо раса Хуҷанд, Ашт, Конибодом, Исфара, Зафаробод, Айнӣ, Масчой тараф, Қирған, Восе, Фархор, Московский, Ховалинг, Муминобод, ихар Бадахшон. Куҷо раса? Куҷо раса оли иҷода? И 3 миллион соли дига авлоди агар чени ҳам умри динозавр агар ё ҳукмронӣ кунанд, и Душанбе, и Тоҷикистон обод намешавад. 30 сол да 2 микрорайон оли пра отопление шидагӣ нест. 2 микрорайони Душанбе. Вале шумо кулли аз Тоҷикистон даъво доред? И агар чени ҳукмронӣ динозаврро агар ҳукмронӣ кунад ку, Тоҷикистон обод намешавад. Отопление худоҷонӣ намешавад дар Тоҷикистон, и свет ҳам намешавад шумода, и раҳ ҳам намешавад. Дар ҳамин 30 соли кадагиш инам қадар қарз дадохт мора. Инам раҳ кардааст, ҳамин байни Хуҷанду Душанбера инами раҳ кардааст, инам қадар раҳ. Ҳамун Данғарара ҳамун чанд километр. Миллиард доллар қарз дорем, миллиард доллар мо қарз дорем уже. Бирақсен, алаф, алаф, алаф бихӯрем, бирақсен, гилда биброем, бирақсен. Миллиард доллар қарз дорем. Барои нами раҳ қарз дорем мо. Барои чизи дига не. Мо авқот нахӯрдем қарздор бошем. Мо шашлик хӯрдагӣ нестем қарздор бошем. Мо кайф карда дар дигар давлатҳо оддихкунӣ рафтагӣ нестему пула хӯрда қарздор шида бошем. Қарзи мо инами асфалта инам миллиард долларо. Медонед? Мо ягон чиз дига қарздор нестем. Кадомит хӯрдед? Савол шумода. Бо ҳамун раҳода шлагбаум мондагӣ 5 та ай тараф, 5 та ай тараф, бо мо пул метем ҳар гузаштагӣ монда. Пул бите, ҳар гузаштагӣ да пул бите. Пул натӣ намегузарӣ. Бо миллиард доллар мо қарз дорем. Севазда чанд миллиард доллар дига қарз дорем. Ин қарзи мо фақат айнаму раҳ аст. Ай дигар чиз нест. Мо отопление истифода набурдем, қарздор шида бошем. Мо ай ҳамсоя газ нагирифтем, гарм нашидем ки мо қарздор шида бошем. Мо свет истифода набурдем, 2 соат саҳари, 2 соат бегаи свет гирифтагим. Мо ай қарздор нестем. Мо хитоё оварда гӯшт, қайлаву шашлик гуфти ҳамун гапо додагӣ нест ки мо қарздор бошем. Ё хитой ба моро гарми хонамона гузарондагӣ нест ки мо қарздор бошем. Мо ай раҳ қарз дорем ин 3 чанд миллиард доллар ай хитой. Танҳо он ҳамун бизавнашо барай кулоб биги то ҳамун тамоми километри раҳша биза чанд километр мебирояд? 270 километр байни Хуҷанду Душанбе, 270 километр дига Кулобу Душанбе. Биё ҷамъш мекунем ҳамаша. Хоб, 540 километр. Мо 1000 километр раҳ надорем, кадагӣ нестем 1000 километр. 1000 километр раҳ кадагӣ нестем, мо 3 чанд миллиард доллар аз Хитой қарз дорем. 1000 мефаҳме намира? Тамоми раҳи Эмомалиро ҷамъ ка, 1000 километр асфалт шидагӣ нест Тоҷикистон. Рӯзи дроз мебироем, кун меҷунбонем, мерақсему ана биги бачаи наҳа дунё обод шид, Тоҷикистон обод шид, и пешравиро бибин, и дига чиро бибин. Ай чӣ қарздор шидӣ? Савол туда. Ай чӣ 3 чанд миллиард доллар Хитой қарздорӣ? Кадомид менависем? Бинавис ку фикрта дар зери коммент. Ай чӣ қарздорӣ ту? Барои нам раҳ қарздорӣ. 600-700 километр раҳ аст. 1000 километр намеброя ӯ раҳ. Ӯ раҳ 1000 километр намеброя. 600-700 километр аст. Ҳамагӣ куллагиша бигирӣ агар байни инаи Масчо кадаги аст, байни унаву Ғарғараву Данғара кадаги аст, байни Кулоб кадаги аст, байни Қирған кадаги аст, ҳамаша ҷамъ ки биёр, чанд километр раҳ аст. Чӣ ба намеган то имрӯза ки чанд километр асфалт шидаги аст Тоҷикистон? 1000 та намеброя. Як трассаи С8 ҳамин Полша, Варшава, як трассаи С8-ш 1400 километр. Як С8 якта трассаш 1400 километр. Двух-трёхярусный раҳо дора. Ҳамёне ки ҳам қарздор неста. Трёхярусный раҳ сохтагия. Яки мо 700 километр ра 13 чанд миллион миллиард доллар миллиона миллиарда қарздор шидагим ай Хитой. Дару пуло тамоми кайф сафои авлоди Раҳмонов ҳам дуромадаги аст. Хонаи виллои Дубай, виллои Амрикову виллои Аврупо ҳам дуромадаги аст. Тамоми палёт кайф сафо самолёт хариву одих и қадар охранода пул додану кунҷу мондану праздник кардану ҳамаи ҳамиё ба пули хитоӣ шидаги аст. Фурӯхтан хитои да Тоҷикистона овардан карда истодан. Чӣ хел ки гусаларо дар пеши кинҷора бирези саҳар да сараш бити баъд дымша сих мекунад даруни ҳавлида медавад ку барои кинҷора хӯрдагиай ку. Мо ҳамуе баҳора бибинем баъд дымба сих мекунем медавем ё ранги ҳаму бизе ки да баҳор дринг дринг мепара ку хеле да ҷош. Мо ранги ҳам биз шидагем дринг дринг да ҷоомон гила бибинем мепарем, алафа бибинем мепарем. Зиндагӣ нест. Оле агари Тоҷикистона ба фикр отопление кунам мо 40 доллар қарздор мешем. Набера бера чабера куни коса гуфти Эмомалӣ ама қарздор мешем. Ай Тоҷикистонда таваллуд шидаги одам автоматӣ як 200-300 ҳазор доллар қарз қати таваллуд мешавад. Ҳеҷ кор накардааст. Ҳамта мебирои анга мега ку духтуро дар таи шододномааш менависа 300 ҳазор доллар то мурданта бояд қарз абтӣ. Нати агар ӯ қарз наследство фарзандот наберод намегзара. Ина ки коре ки мо кардем. Ҳозир агар Хитоя бига, Хитой бо дальше мегира, бо асфалт мекуна мета, Аштам мекуна мета, Конибодомам, Исфарарам, Айни, Зафаробод, любой точкаро ку асфалт мекуна мета. Не ки асфалт якта шидаги аст. Ҳамта мерава Уротепа, Уротепа. Ҳамта болои Уротепа қати асфалт мегузарад. Дуруни Уротепа оли як метр асфалта дидаги нест. Як метрш асфалт нест дуруни шаҳр. Бо дуруни шаҳр да медроям тариям якм диим якм 5 километр 3 километр. Ӯ асфалте ки шумо аз Хуҷанд ба Душанбе мерем болои Уротепа қати гузаштаги аст. Якта трасса асфалт шидаги аст. Як трасса тамом. Ва иҷарам Хитой мекуна мета агар пурсаш. Ба ҳамн шарте ки бо 13 чанд миллиард доллар дига қарздор мекунаш, баъд мекуна мета. Имрӯзи кун Раҳмонови кун имрӯзи фаҳмид ки бля пиздец шидагиай уже. Лучше ма гадоӣ мекунам, асфалт мекунам, Хитоиро файрод намекунам. Имрӯзи кун фаҳмид чӣ гап шидагиша. Имрӯзи дарк карда истодааст. Имрӯз гапи оппозитсияда и кун омада расида истодааст ки о бача. Не ки каме дига ҳамун жопаш ҳам кулючат мекард ки мефаҳмид ӯро мағзи сараш кор намекунад, через кун кор мекунад ӯ. Раҳмоноват через кун кор мекунад, мағзи кунш қати кор мекунад, мағзи сар надора ӯ. Ӯ кунш даи қарак мағз дора. Камтар гирён мекард мағзи кунша, гапи оппозитсия истеъфо медод. Ва ман 100 бор пешниҳод кардам, эй инсон, мо метонем революция кунем, худат боши организовать кунӣ, ҳамкорӣ кунем дар революция. Революция мешава, пус мардум нафаҳма. Биё ҳамкорӣ кунем, я революция организовать кунем, ҳамта мехезонем, тамом худат ай бозӣ меброй ва мо давомуш метем и тарафша. Ҳал мекунем, семьят мемона, зиндагит мемона, ҳамаи чизат мемона. Мо и куна чанд бор фаҳмондестем, и чиза чанд бор фаҳмондестем, ки гарантид метем дар ҳаёти зиндагӣ, семья ва ғайра чизо, ва мо обеспечивать мекунем зиндагита, бихи ховра ҳамаша туғрӣ мекунем, не ки революсия кунем, ҳамкорӣ кунем. Агар битарсӣ ки хел мардум мекунад, не ки мешава се равно, не ки биё ҳози ҳамкорӣ кунем, амира организовать кунем. Ай кун биромада яшик мондааст дар кӯчо, илтимос хайр кунед. Ҳизби гадои халқ, ҳизби гадои демократии Тоҷикистон халқӣ нест, ҳизби гадои демократии Тоҷикистон аст. Як гадо аст, халос. Дар раҳоам яшик монда, мачтодам яшик мемондан ку, и гирифтам ура. Бовар ки дигари бигем ба ҳамун ягон ҷугиам бас кард, ҷугигиша. Ҳамин ҷугӣ бас кард. Оли як рӯз як ҷура доштам, гуфтам чӣ шид, гуфтам бас кард, яъне касбу кора. Я Рустам гуфтани бисёр як дӯсти наздик доштам аз Лӯлитаборо. Ох, гуфт хай Эмомалӣ ҳамара гирифт, гуфт чӣ кор кунем? Ҳамин касби кори моро ҳам Эмомалӣ гирифт, ай дастмон кашида гуфт. Вале баъзиёт менолен ки иҷара гирифт, уҷара гирифт. Эмомалиро ҳамон касби кори лӯлиёро ҳам гирифт ай дасташ. Бечора лӯлиё ҳам дига наметавонанд ҳози кор кунанд. Ҳози ҳам ура карда гуфти ҳам гапо дуздидестай. Дуздидестай, талбидестай. Шарм аст, шарм. Як ҳукумат дар байни раҳ яшик монӣ биталбӣ. Шарм, туф дар рӯи тувори ҳукумат, ҳукуматдор, туф. Бовар кунед, туф. Ах, туф да болот тра. Ту бибиро бира, тамошо кун. 10 солда ягон проблема намемонад дар мардуми тоҷик. Бехонагиам ай байн мерава, беовиам ай байн мерава, бераҳиам ай байн мерава, бегармиам ай байн мерава. 10 солда максимал срокша гуфта истодам. 10 сол и максимал срок аст. Ягон тоҷикистонӣ бехона намешава. Бо хонаш мети отказ мекуна, мегреза. Намегирам, мега, ранги нами Европа ворӣ. Намегирам, мега, ме қатёчам зиндагӣ мекунам. Дар кор нест, мега. Просто мардума ғулом кард, боз омада аз ҳамин ғуломо талбида истодааст. Худаш миллата ғулом кард, имрӯз аз ғулом бо худаш талбида истодааст. Ғулом аз гадо, гадо аз ғулом талбида истодааст. Ки мо миллион бор гуфтем, эй ҳар як тоҷике ки тоҷикистонӣ ки берун аз кишвар меброя, бояд ӯро тарбия кардан дар кор аст. Аввал. Дуюмин чиз, бояд ӯро ҷошта мондан дар кор аст. Ӯро бояд дар хориҷ финансировать кардан дар кор аст. Аз ҳисоби давлат бояд одам боша, ӯро контрол мекардагӣ қатъиёт шуд. Ҷаласа бигзарона. Бизнесменша пул битен бизнес куна. Устоша пул битен сервисша ҳуй куна. Авқоткунша пул битен ресторанша ҳуй куна. Чанд қадар ӯ тоҷик дар хориҷ агар боло даромад кард, ҳамун пулша ватан роӣ мекунад. Ӯ дар кор мешава ватанда. Бибинед, агар ман дар нами хориҷ, ҳозир ман бизнес мисол, ҳукумат мара пул бита, ман бизнес ма медоштам. Ман моҳона 30-40 ҳазор доллар даромад кунам. Ман 10 ҳазор доллар ма дар иҷа расход кунам, мисол гирем, 40 та бошад, 30 таша Тоҷикистон роӣ мекунам. Ҳамин хел аст? Ё ки намедонам дигар каси дигар. Не ки охи бечора худат инам тамошо кардистагӣ, нами худат бародар. Худат як марди кори бечора. Як Россияда корои ойликат 70-80 ҳазор кор мекунӣ, 100 ҳазор кор мекунӣ. Чанд қароӣ мекунӣ ту? 20 ҳазор, 25 ҳазор кор мекунӣ. Оё ту агар дар Москва бизнесмен бошӣ, моҳона ту 1 миллион, 1,5 миллион рубл даромад дошта бошӣ, чанд сум Тоҷикистон роӣ мекунӣ? 100% миллион роӣ мекунӣ. 1,5 миллион агар кор кунӣ, миллион ша ватан роӣ мекунӣ. Дар банки ватан пул мемонӣ, дар банки бигем дар рушди ватан пул мегузорӣ, дар гуногун ширкатҳои ватан саҳмия мегирӣ, агар боша ҳамун уверенность. Не ки надорӣ ҳамватаном. Ман узр дӯстои азизам. Э, чанқа бугум? Короче, гадо бошем, зинда бошем, гуфтакуам, тамбака кушта халқа, худошонам гадоан, ин миллатам пас бурдан овардан. Ҳеҷ вақт гадо ин миллата хезонда наметона ягон ҷо. Да гадое ки хича хезонда наметона ку, миллата ягон ҷо хезонда наметона. Ира имрӯзам, фардоам, бас фардоам ку фуромӯш накунед. Вақти я мард боша сари қудрат да, хича мехеза ва миллатам ку мехезона, пас рафтанӣ намемона. Миллата любой ҷода боша, дастгирӣ мекуна ура, бояд ӯ миллат горда бигарда. И гадо ай худаш куҷо шуморо мехезонаи? Вақти дар кӯча мондаи гадо пул талбида истодааст ба тамоми ҳами ҳизби ҳаракаташ ку, туф дари ҳизби гадоид, блядь. Гадо бошу, зинда бош, долбоёб. Саломат бош, ҳамватанам. Поделитесь.